Ассалому алайкум бародарои азиз, подписчикои канали Таҷикстрой бародаро. Дар навори имрӯзаи мо фартук мешавад. Ина бинед, мо ҳам қовустои бетақдирем ки фақат ҳамин кафелча меёрам. Бовар кунед, силбамал шавем. Алҳамдулиллаҳ. Ина ҳамин чизи бисена проекта. Бояд ман ҳамин чиза дар кухони бизанам. Иншоаллоҳ то охири видеоро тамошо кунед. Мебинем ки чӣ хел мешавад. Ина дар реша тало кафелхар задем миён монкан дар қариб дар 2 рӯз нами кафел задем дар фартук. Ина бародаро меҳнати дасти мо. Ина ҳарияташ дона ба дона бародаро. Ина бо барои чи нишон метам. Ина бародаро нами қаи ишаю. Ина ёш, ина халияна леви прави дора. Шукри Аллоҳи меҳрубон амироди чикидемаш. Я бой хаместем. Хаба коро тамом шуд иншааллоҳ бо қати кухни пухниш мебинем. Бол бо қаки дигаш мондаге бо онҷа бо қадига бизанам. Бо вайш я рӯз дига мезанам чи. Аллоҳ нигаҳбонтон. Подписатсияро аётон набуроре бародаро дастгирӣ кунед.